салом дӯстони ман, медонед сирри шахсони муваффақ дар чист? Ман медонам, шахсони муваффақ ба худбоварӣ комил дорад. Пас чӣ бояд кард, ки ба худбоварӣ ҳосил кард? Якум, аз ҳамин рӯз баҳонаҷӯиро бас кун. Агар ҳаракат накунӣ, баракат нест. Худову тақдиру тағоятро баҳонаҷӯӣ ягон чиз дар зиндагият иваз намешавад. Дуюм, аз муҳити шахсони бекорхуҷаву бадахлоқ дур бош ва кӯшиш кун, ки муҳити шахсони муваффақ бошанд. Агар шахсони муваффақро дар муҳитат набошад, пас хондани китобҳои онҳо бош, мисол китобҳои миллионер ва миллиардерҳо. Ба ман гуфтанд, бародар, сирри муваффақ шудан дар чист? Барои муваффақ шудан ҳаракат кардан дар кор аст. Барои ҳамин ман ҳар рӯз китобҳои миллионерҳо ва миллиардерҳоро мехонам ва аз рӯи онҳо амал мекунам. ин машғулият ба ман хеле ёрдам кард. Сеюм, ба худ мақсадҳое гузоред, ки ҳаваскунанда ва иҷрошаванда бошад. Мисол, мақсадҳои инсонии ман китоби Саидмурод Давлатовро то охири моҳ хонда буд кардан, ё ин ки забони англисиро дар муҳлати 8 моҳ омӯхтан. Чорум, бо варзиш машғул шав. Дар як ҳафта 3 маротиба машқ кунед. Дуруст, ҳатман бо варзиш машғул бош, чун дар ҷисми солим рӯҳи солим аст.